یک روزی یک شخص تنها در تلویزیونی تنین. шабакаҳои иҷтимоӣ яъне ютуб, фейсбук, инстаграм, одноклассники ва ғайраҳо масъалаи шабакаҳои иҷтимоӣ боис гардиданд ки як ҷавони боистеъдод боз ҳам маъруфтару машҳуртар гардад. ва тариқи масъалаи шабакаҳои иҷтимоӣ ӯ тавонист ки мухлисони беҳамто бешуморро дарёфт намояд. гумон мекунам ки худи шумо ҳам дарк намудед. Фарахманд Каримов аст ки хосатан вақтҳои охир ҷавононро ба худ ҷалб намудааст. бале, воқеан ҳам ӯ як равияи ғайриоддӣ дорад ки имрӯз метавон гуфт хосатан ошиқон таваҷҷӯҳи хоса зоҳир менамоянд. дӯстони азизу арҷманд, имрӯз маҳз бо талабу дархости шумоини азиз мо тасмим гирифтем ки аз як рӯзи ана ҳамин ҷавони боистеъдод маълумот диҳем ки рӯзаш чӣ гуна мегузарад. ин нахуст қадами мо дар соли 2018 ба пойтахти ҷумҳурии Тоҷикистон ва Фарахманд Каримов бошад нахуст қаҳрамони барномаи як рӯзи як шахс дар соли 2018. ва як чизи дигарро қайд намудае ҳастем ки ҳамкори барномаи як рӯзи як шахс интолори мардонаи Эверест аст. дӯстони азиз, бо мо бошед. Фарахманд Каримов дар барномаи як рӯзи як шахс мо оғоз менамоем. баски ин маконҳо барои мо ошно нест, дарёфт намудани Фарахманд барои мо камтар душвор гардида. Фирӯз мана дӯстон, мо ниҳоятан ба осонӣ Фарахмандро дарёфт кардем. ман иштибоҳ накардам. субҳи барвақт Фарахманд дар назди бинои баландошиёна бо кӣ суҳбат дорад? Кӣ бошад он ду нафар? шояд дӯстонаш, шояд ҳамсояҳо бошанд. одатан қаҳрамонҳои барномаи мо азбаски мо субҳи барвақт навургирӣ мекунем, аз хонаашон мебаромаданд, лек Фарахмандро аз назди бино дарёфт намудем. ман гуфтан наметавонам ки ҳамсинфонаш бошад ё ин ки мухлисонаш. дар рафти барнома аз худаш пурсом, шояд мухлисонаш ҳам бошанд. хайру хуш, лек хайру хуши дӯстона буд. танҳо ба куҷо рафта истодааст? пайгирӣ мекунем. Фарахманд ба роҳ баромад, мо ҳам аз қафояш ба роҳ мебароем, рафтем. یک روزی یک شخص аллакай ба мо аён гардед ки Фарахманд мисли дигар ситораҳо ҳоло соҳиби нақлиёт нест, ё шояд бошад ҳам. дӯстони азиз, умуман ба куҷо рафта истодааст? шояд ки Фарахманд нақлиёти мусофирбарро интизор аст. умуман киро интизор бошад? ман ба чеҳрааш назар меандозам, гӯё ин ки таъбаш хира. нахоҳдем ки аз субҳи барвақт таъби Фарахманд хира бошад. Фарахманд боз ба роҳ баромад. мо пайгирӣ мекунем, дӯстони азиз. вай ба куҷо рафта истодааст? ба мо аён гардид ки Фарахманд нақлиёти махсус, яъне такси даъват кардааст барояш. хуб, мо пайгирӣ мекунем ки ба куҷо рафтани аст. умуман имрӯз чӣ корҳо дорад? мо аз тариқи барномаи як рӯзи як шахс як рӯзи Фарахмандро пайгирӣ мекунем.
кӯчаву хиёбонҳои пойтахт на он қадар ба мо ошно аст. аз ин хотир мо хеле ҷиддуҷаҳд дорем то Фарахмандро гум накунем. фаҳмо дӯстони азиз, агар ман иштибоҳ накунам, Фарахманд ба мағозаи калонтарини ҷумҳурии Тоҷикистон, яъне ба Ашан омад ва ворид гарда истодааст. дӯстони азиз, гумон мекунам ки ба худи мо ва шумо ҳам аён гардед ки Фарахманд Каримов айни ҳол ба мағозаи калонтарини ҷумҳурии Тоҷикистон, яъне Душанбе мол ҳозир гардид. намедонам бо кадом мақсад, шояд барои харидани чизе ё барои дидани касе бошад. мо ба ҳар сурат пас аз чанд лаҳзаи дигар муайян месозем, вале то баромаданаш чун ҳамешагӣ мо Фарахмандро интизор мешавем. дӯстони азиз, ниҳоятан Фарахманд баромад, аммо дар даст чизе надорад. ба фикри ман барои дидорбинӣ шояд ягон дӯстонаш омада бошад. лек ба ҳар сурат пас аз чанд лаҳзаи дигар аз худаш пурсон мешавем ки бо кадом мақсад ба ин макон омад. бо касе суҳбати телефонӣ дорад. фаҳмо, Фарахманд ба телевизиони Тоҷикистон ҳозир шуд, аммо ворид намегардад. бо касе суҳбати телефонӣ дорад. бо кӣ бошад? агарчи пайгирӣ намудани рузи Фарахманд барои мо каме мушкилӣ эҷод карда истодааст, лек ба ҳар сурат мо кӯшиш карда истодем то аз рӯзаш ба пуррагӣ маълумот гирем. ниҳоятан ворид гардид. یک روزی یک شخص. дӯстон, ниҳоятан Фарахманд баромад. ин абад ба куҷо рафтани аст? нафаҳмидам. вай нақлиёти такси не, нақлиёти кӣ бошад омад? ягон дӯсташ бошад. дӯстон, вай баробар омад, мо ҳам бароҳ мебароем. дӯстони азиз, ҳамаги чанд соате ки мо аз қафои Фарахманд ҳастему рӯзашро пайгирӣ карда истодем, ман як чизро дарк намудам, як мушкилии Фарахмандро дарк намудам ки ӯ ҳанӯз соҳиби нақлиёти шахсӣ нест. аз он хотир каме мушкилӣ дорад ба ин нақлиёт ба он нақлиёт ва умуман маро якчи дар ҳайрат гузошта истодааст ки бо кадом мақсад ба шабакаи аввал Фарахманд рафт. ҳанӯзам ба мо аён нест ки Фарахманд ба куҷо рафта истодааст. умуман ман гуфта метавонам ки мо зиёд пинҳонӣ Фарахмандро наворгирӣ кардем ва кӯшиш мекунем ки пас аз чанд лаҳзаи дигар бо вай суҳбатро оғоз намоем. албатта бо иҷозати худаш. ман умед дорам ки ба мо иҷозат медиҳад барои идомаи барнома, агарчи ҳоло чизеро намедонад. боз ба куҷо рафта истодааст? пайгирӣ мекунем. агар ман иштибоҳ накунам, инҷо ҳам мағоза аст. бале, ман иштибоҳ накардам, вале воқеан ҳам Фарахманд ба мағоза ворид гардид, ба мағозаи либосҳо. шояд барои харидани либос бошад ё шояд барои дидани ягон нафар инҷо омад. یک روزی یک شخص. ин навбат хайрият ки Фарахманд барвақттар баромад ниҳоятан. хоб, мо боз ҳам пайгирӣ мекунем ки боз ба куҷо меравад. боз ба анҳамон нақлиёт нишаст. ман ин нақлиёти кӣ бошад? ё нахуд ин ки ронандаи шахсӣ дорад. Фарахманд аз мо дур шуд. ман аз ронанда хоҳиш мекардам ки камтар зудтар. куҷо рафт? азбаски дӯстон, нақлиётҳо хеле зиёд ҳастанд, ба мо монеъ эҷод карда истоданд. намедонам ба тарафи чап рафт ё рост. ин бори аввал аст дӯстон. Фарахманд куҷо шуд?
умуман дар таърихи барнома ин бори нахуст аст ки мо қаҳрамони барномаро гум кардем азбаски нақлиётҳо хеле зиёд ҳастанд. ман намедонам ки мо аслан бояд куҷо роем барои дарёфт кардани Фарахманд Каримов, зеро чун ман дар боло қайд кардам кӯчаву хиёбонҳои пойтахт барои мо ошно нест. намедонам чӣ кор мекунам. сёмка тамом. یک روزی یک شخص. ман дар ёд надорам ки ягон қаҳрамони барномаро мо гум карда бошем. ин бори нахуст аст дар таърихи барномаи мо ва ҳатто мо намедонем ки куҷо равем ё гӯем Фарахмандро аз куҷо дарёфт намоем. намедонам умуман чӣ гуна дарёфт менамоем Фарахмандро. аз нақшаҳояш касе хабардорам нест ва танҳо ман фикр мекунам як имконият дорем мо ки нам бошад ба худаш занг мезанем, мефаҳмонем агар розӣ шуд барои идомаи барнома, гумон мекунам ки суроғашро мегӯяд ки айни замон дар куҷо ҳаст. дигар имкон, дигар гӯем илоҷам надорем мо. ҳатто ҷавобам намедиҳад. бинандои азизу арҷманд, ҳама кӯшишу ҳаракатҳои мо танҳо ба он хотире буд ки аз як рӯзи Фарахманд ба шумони азиз маълумот дем, аммо банд аст. бо чӣ кор машғул аст? чизе гуфта наметавонам ва ман ҳол гуфтаам наметавонам ки оё барномаи мо идома меёбад, зеро ки қаҳрамони барномаро мо гум кардем ва намедонем ки дар куҷо аст. барнома чӣ гуна идома меёбад? аслан ростӣ мо нақшаҳои зиёд доштем, яъне мехостем бо Фарахманд суҳбатҳои самимӣ дошта бошем оиди эҷодиёташ, оиди фаъолияташ, аммо афсӯс Фарахманд занг истод. алло, Фарахманд, салому алейкум. Ассалому алейкум. Шумо наст дуруст?
Rahmat. Ман Маҳмудхон. Ki? Маҳмудхон аз телевизиони Танин. Ha, dastiyari shuma khubmi? Раҳмат, шумо наст дуруст? Rahmat. Салометон дуруст? Ҳазор раҳмат, шукри Худо. Шумо наст? Nabashid, rahmat. Chi xizmat qilaman bukun, chiga? Не, хизмат не, ман як гуфтам салометон фаҳмам. Куҷо ба шумо? Obod boshid. Man vay Mahmudxon. Kamtar korum qadi Dushanbe omadagi. Hamon ba'da 2 roz inshaalloh mesham kujam. Не, фаҳмидам, медонам ки шумо дар Душанбе, лекин дар куҷои Душанбе? Chi dar kujoy Dushanbe? медонам ки дар Душанбе ҳастед. Ha. Shuma ham Dushanbe bemi ki? бале, рости мо ҳам дар Душанбе мехостем бо шумо як вохӯрем. Фарахманд, имкон ҳаст? Fahmidam, shuma kadom maqsad bilan bu mehurdagi? Фарахманд, вақт доред ман фаҳмонам. Маҳан касам. рости аввалаш бахшиш ки мо беиҷозати шумо ба як кор даст задем ки инам бошад мо барномаи як рӯзи як шахсро наворгирӣ карда истодем, аммо шуморо гум кардем. Фарахманд, Shuma az pasimo poyidedan? бале. барои ҳамун агар иҷозат бошад барои идомаи барнома, агар имконият бошад, ягон ҷо вохӯрем дӯстам. Rostiga aknun in ijozat man az producer yak bor man kamzar yak maslihат kunam nabosha. хоб, Man shuma ba zang mezanam, ham yak bora du korama bud mekunam, producer maslihат mekunam, ba shuma ba zang mezanam, shuma mebinam. майли, ман интизор занги шуморо. Maylash, xo'p, Mayli. мегӯяд бо продюсерам маслиҳат кунам. умед дорам ки зиддият баён намекунад, зеро ки ҳамаи ин ташвиш, ҳамаи ин ҳаракат танҳо ба хотире ки мо аз як рӯзаш маълумот гирем. чизи дигар аз ӯ намехоҳем мо. یک روزی یک شخص. боз ҳам Фарахманд занг зада истодааст. умед дорам ки хабари хуш. лабай. алло, Allo. лабай. Mahmudxon. Labay. Man. шинохтам. Kune, man zang zadam producer ba. хоб, Man hozir kamtar yak dukor doram shahrba. Hamon koroya bud mekunam, naboshat producer qadi shmoya mebinam. майлаш. Kamtar destar man shuma ba zang mezanam nazar. хоб, ман куҷо шуморо интизор шавам? Hamon nazdi hamon mehmonxonaи Dushanbe istet, hamon nazdi chi ast ku, hamon yak park ast, hamon park ro mebinam. майлаш, ман ҳамин ҷо шумо интизор. Xo'p. майлаш. мегӯяд ки ҳамроҳи продюсерам меоям. майлаш. یک روزی یک شخص. ба гуфти худи Фарахманд, нахуст вохӯрии мо бо вай маст дар анамин макон сурат мегирад. мо Фарахмандро интизор ҳастем. умед дорам ки меояд, чун гуфт як кор дорам. майлаш, бигзор корашро ба сомо расонад, ба анҷом расонад. мо интизор мешавем. یک روزی یک شخص. ассалому алайкум. шумо наст Фарахманд ҷон? ассалому алайкум. шумо наст? дуруст, солҳои нави гузашта муборак бошад. зинда бошед. Кадом шамолҳо охир, кадом шамолҳо парон шумо? дар оғози соли 2018 Фарахмандро каме ба ташвиш гузорем. ин шамоли шаҳри Хуҷанд, ин шамоли телевизиони Танин ва ин шамоли барномаи як рӯзи як шахс аст. бошад. охир мегуфтед дар шаҳри Хуҷанд ба навор мегирифтем охир барномаро? ман медонам
барои мо аслан осонтар ҳам мешуд, лекин мо маълумот гирифтем ки бештари рӯзи Фарахманд дар пойтахт мегузарад. аз ин хотир гуфтем, фикр мекунам мехел, бале ба фикри ман намехел. аз ин хотир гуфтем ки мо рӯзашро дар пойтахт наворгирӣ кунем. намедонам ки шумо бо барномаи мо ошно ҳастед не? барномаи як рӯзи як шахс, яъне аз як рӯзи ҳунармандон маълумот додан аст. дӯстони ман инқадар роҳи дурро тай карда омадан, фикр мекунам негӯем ноҳурматӣ мешавад. хотири инқадар роҳи дурро тай карданатон, хотири ташвиш кашида омаданашон, фикр мекунам розигиамонро диҳем беҳтар аст. хуб, маҳмудхон, ба мо чӣ вазифа? Не ки як чизро гуфтамонам ки рӯзи мо шавқовар мегузарад, намегузарад, пешакӣ ҳеҷ чиз гуфта наметавонем. хуб, моро ҳамроҳӣ мекунед, дар давоми як рӯз чӣ коре мекунем? Марҳамат. бале, шавқовар мегузарад ё баръакс, ба ҳар сурат гуфта метавонам ки бояд табиӣ гузарад. яъне он чизе ки ҳаст, мухлисо паси парда, он чизе ки паси парда аст, мухлисон бояд ҳамон чизро бинанд. бинандои азизу арҷманд, ман ба Фарахманд Каримов ва продюсери эшон истори сипос баён менамоям барои ибрози розигӣ. то дар раҳи умр гаштам равонтар, модар модар ҷон модар. маҳмудхон, аввалаш ин ки шумо бояд маро огоҳ мекардед ки барномаро ба навор мегиред. хуб, азбас ки шумо нагуфтед, ба ман иҷозат диҳед ман камтар худамро оро диҳам, биёед ҳамин мӯи сари маро камтар ба тартиб дарорем, баъд барномаро идома диҳем. майлаш қабул. хуб. маҳмудхон, нагуфта намонад ки рӯзи 16 декабри соли 2017, яъне соли сипаришуда, барномаи консерти мо таҳти унвони аввалин дидор дар филармонияи давлати ҷумҳурии Тоҷикистон дар шаҳри Душанбе шуда гузашт ки сабти консертро паншер медиа ба ӯҳда дошт. фикр мекунам як бор даромада бинем аз рафти танзим. бале, баъд сафари охирини ман ҳам, сафари ҳозираи ман ҳам ба Душанбе асосан ҳамин аст ки ҳамин сабти консертро, диски консертро гирифта ба хуҷанд баргаштанд. яъне тамоман рӯзҳои наздик фитаи нахуст консерти Фарахманд Каримов пешкаши ома мегардад. бале. бинандои азизу арҷманд, ин як хеле хабари хушам ҳаст барои мухлисону ҳаводорони эшон. боки нест, мо аз рафти танзими барнома дидан менамоем. маҳмудхон аз телевизиони танини шаҳри хуҷанд барои сабти барнома як рӯзи шахс яке гурӯҳ омаданд. Фарахманд, чуноне ки иттилоъ дорем, аввалин консерти шумо таҳти унвони аввалин дидор баргузор гардид ва умуман мегуфтед ки дар он дам ҳиссиёту ҳаяҷон чӣ гуна буд, чун медонем аввалин консерт аст. ҳиссиёту ҳаяҷонро акнун ман гуфта наметавонам, зеро дар он вақт ҳиссиёту ҳаяҷон тамоман маро гӯем пахш карда буд ки вақте ки ман баромадам ба саҳна, чун толори пур аз мухлисонро дидам, рости ман дар як дунёи дигар қарор доштам. ман миннатдории бепоёни худро ба ташкилкунандагони ҳамин консерт, онҳое ки саҳми худро гузоштанд ба гузарондани ҳамин консерт, сарпарастони кулли ҳамин консерт оилаи Маҷидовҳо ва директори филармонияи давлати ҷумҳурии Тоҷикистон устод Афзалшоҳи Шодӣ, хуб наворбардории консерт ки ба ӯҳдаи паншер медиа акаи Элмурод вогузошта шуда буд, ман миннатдории худро баён мекунам. рости ҳамон вақте ки дар саҳна, масалан вақти гӯем репетитсия буд, баъд
вақте мо репетитсия мекардем намебуромдем хел масалан режиссёр мегуфт ки дастуда хел бардор ё ки хел микрофон хел бакай элмурод намомадан гуфтанд камераи на хел мебиёд на хел бозӣ мекунад камера қати бозӣ кун масалан ман якум бор дар саҳна хели чӣ гӯям бо камера бозӣ карданро рости бори аввал кардам ки масалан рони мегӯям чӣ мегӯям аз пеши хел гузашта мерояд нигоҳ кун назар кун мисле ки ба ҳамон маъшуқат масалан ба он ки сурудро ба ҳамон хонда истодаи нигоҳ кун ба камера масалан камера қати гӯем бозӣ карданро гӯем омӯзондан. хуб устодони мо устод озарахш фарзона ки бо ҳузурашон ин консертро як шукӯҳу шаомати дигар бахшидан ман миннатдори худро расонидан ҳастам. хуб фикр мекунам вақте ки консерт диски сабти консерт мебарояду ба пешкаши омма мегардад фикр мекунам мухлисон худ дарк мекунанд. یک روزی یک شخص استعدادро рушд додан дигар аст, масалан таронаҳои дигарҳоро хондан дигар аст, аммо худи одам як оҳанг як масалан як чизи тоза эҷод карданаш ин чизи дигар аст. Масалан ман ин 6-7 моҳ пештар омада гуфт ки ман мехоҳам як консерти худам баргузор кунам, гӯш кунед. Ман дидам ки 3-4 таронаҳое ҳастанд ки лаҳни худаш пайдо шудааст ва мехоҳад чизе бигӯяд. Яъне ин оғоз аст. гумон мекунам ки ин аввалин қадамҳо аст. ҳанӯз ҳам аввалин қадамҳо аст ва як умедворӣ ҳам дорем ки Фарахманд метавонад баъди чанд сол, баъди чанд вақт сухани худаша, таронаи худаша ба мардуми худ, ба падари худ, ба модари худ ки ҳунарпарвар ҳастанд, ба аҳли хонаводааш, ба халқи азизи мо ки хеле ҳунарманд ҳастанд ва гавҳаршинос ҳастанд бирасонад ва гӯяд ки ман барои шумо суруд мехонам, ман барои шумо гармӣ овардам. یک روزی یک شخص. рости медонед Фарахманд, мас дар таърихи барномаи як рӯзи як шахс имрӯз як кори хеле ва хеле аҷибам шуд ки ина бошад мо шуморо гум кардем. рости қариб буд ки ман умедамро канам ки барномаи мо идома меёбад ё на, мо Фарахмандро меёбем ё на, лекин ба ҳар сурат хушбахтона мо шуморо дарёфт кардем. ин навбат мо куҷо рафта истодем? Ман бобати ин мехостам маълумот гирам. хуб ин навбат мо ба назди шоумени гӯем машҳури тоҷикистон мубориз усмонов рафта истодем. даъват карда буданд ба барномаи худ ба радио. ҳамунҷо мерем, камтар ба фикрам суҳбат ҳаст, баъд баъдан бо мебинем, давом медиҳем. баъд беҳтаре уман аслан қадам ниҳодан мас дар бозори санъат барои Фарахманд душвор нест. зеро ман гуфта метавонам ки Фарахманд ҳоло ҷавон аст, ҳоло ба қавли гапҳо ки 15 альбом надорад, ё гӯем ман гуфта метавонам ки Фарахманд Каримов аз ҳама ҷавонтарин қаҳрамони барномаи як рӯзи як шахс аст. бошад. хуб ташаккур ки чунин таърифҳоро дар ҳаққи мо раво медонед. хуб фикр мекунам медонед дар зиндагӣ ду чиз маро ба худ афсун кардааст. ранги оби осмон мебинам ҳаст ва медонам ки нест. хуб осмонро мебинед, рангаш кабут аст, оби аст, мебинед ҳаст аммо медонед нест. ва худое ки намебинам ва медонам ҳаст. дар зиндагӣ як ҷодаро гирифта дар ҳамон ҷода кор кунед, ба худ боварӣ карда кор кунед, фикр мекунам нуран ало нур мешавад. яъне ин танҳо боварӣ буд ки то ба имрӯз расид. бале یک روزی یک شخص. من خودم که ساحه صنعت که بودم بیشتر وقت سرود میخوندم. فرحمند هر وقت یک یانم بود، همین قدر یک همین چیز، همین مهر از کودکی دوای جوشدگی بود. بعد همین آیسته هم قدم سرود میخوندگی شد. من پیانینم یه وقتا سرودها تیار میکردم، دیانم ایستاده همین آواز کودکی که هم برابرم خواندن میگرفت. باز همین هم تو بعد از پیانین هم تو آوازش سنجیده دیدم که تونای موسیقیه
تونای موسیقی از همین کودکی میگرفتی. بعد من گفتم خیر آینده بین همه خیلی همین رویه به تربیت میکنم هم صنعتکار میشود. یک روزی یک شب. салом арз мекунем ба кулли шунавандагони лав радио ва қайд кардан ба ост ки имрӯз дар меҳмонии шунавандагони азизи мо яке аз санъаткорони аллакай шинохта машҳур нафаре ки шояд худашам интизор набуд ки чунин маҳбубияти хосаро пайдо мекунад бо байни мардум. Фарахманд Каримов дар меҳмонии мо. Ман шуморо хушовадед мегӯям расман. зинда бошед. Дакай мубориз ташаккур ки даъват кардед ба радиои худ, ба лав радио. солҳо ойдиёне ки таронаҳо барои ки бахшида шудааст, барои чи шумо чунин ғамгинед, дигару дигар бейниятам зиёд аст. Ин барои мо муҳим нест. Муҳим барои мо он аст ки оё шумо таронаҳое ки мо гӯш мекунем дар ҳама ҷоҳлоро ба таври зинда сарода метавонед ё ин ки не. Ана ин чиз барои мо муҳим аст. саломат бошед. Ростӣ ин саволро ба мо бисёр медиҳанд. хуб бошад ба таври зинда, ба таври зинда. оҳанги дили зори ман захми танат шавад, пироҳани хунини ман баҳрат кафан шавад. рӯзе назар кунӣ ту бар санги мазори ман, афсӯс наёбиву марову гарди зори ман. ташаккури зиёд мегӯям барои шумо. یک روزی یک شب. фарахманд як услуби худро дорад. санъаткор бояд роҳи худро дошта бошад. гарчанде ки бо дигарро сар кунад, лекин оҳиста оҳиста роҳи худро ёфта гирад. фарахманҷо ман фикр мекунам ки аллакай роҳи худро ёфтааст. чибаки 3-4 равияро бо ҳам омӯхта кардааст. ин хел равия ба фикри ман набуд ва ман бисёр хурсанд шудам ки фарахманҷон бисёр дар вақти кӯтоҳ ин хел обрӯву эътибор ба хоса шуд ва ба наздикӣ дар пойтахти кишварамон консертам барпо кард. толораш пур аз мухлис буд ва ман гуфтанӣ ҳастам ки то абад толори фарахманҷон, толори ҳамаи санъаткорон пур аз мухлис бошад ва аллакай фарахманд як обрӯи эътибори хосаро дорад. сурудҳоашро ман гӯш мекунам, ман худам мухлис ҳастам. аввалаш дуои устодонро гирифтааст аллакай. бисёр бо устод озарахш ҳамкорӣ мекунад ва аз устод озарахш бисёр чиҳоро меомӯзад. ин албатта хушбахтии мо аст. имрӯз дар ҷумҳурии мо ҳунармандои ҷавон хеле ва хеле зиёд шуданд, чуни ки ҳамаи мо медонем аз тариқи ҳам оинаи нилгун, ҳам аз тариқи радио, ҳам аз тариқи дискои ки дар кӯчаҳо бозорҳо мефурӯшанд. ҷавоное ки бисёр шавқу завқ доранд, ба санъат дилбастагӣ доранд. ҳар кадомаш барои худаш ба як кашфиётҳои нав, гӯё ки оҳангҳои нав, сурудҳои нав, мазмунҳои тоза, равияҳои тоза, равияҳои нав гуфта мебуроянд. ва албатта ҳар як ҳунарманд пеш аз он ки ба саҳнаи профессионалӣ қадам монад, ва албатта бояд ки як роҳ ба ягон устод ба шогирдӣ кунад, ё ягон роҳи ягон устода гирифта аввал камтарак машқи овозу машқи мусиқӣ кунаду баъд секин секин оҳиста оҳиста роҳи худаша ёфта ба мардум бо маъқултар мешавад, писандтар мешавад ва хизмат мекунад. аз ин лиҳоз имрӯз дар ватани мо ҷавонои саодатманд, масалан вақте ки аввал дар эстрадаи тоҷикистони мо устод Тоҷиддин Муҳиддинов, Орифшоҳ Орипов, Хурмо Ширин ва Баҳодур Неъматов, Кароматуллоҳ Қурбонов зиндаёд ва ҳамаи ҳамин устодои санъате ки дар эстрадаи мо қадамҳои аввалина гузоштанд, дар ансамбли эстрадии овозадори Гулшан. баъди вай баъд ансамбли Суғдиёна ташкил кард. Кароматуллоҳ раҳматӣ қанон ҳамкурси ҳамдарси ман буд, дӯсти ман буд, Кароматуллоҳи Қурбон. ва баъдан баъд дигар шогирдо як такта рӯи саҳна омадан гирифтанд. дар ҳамин соҳаи эстрада ман дар назар дорам. ва албатта овозхонҳои имрӯз мо дорем ба монанди ҳунармандои хеле маҳбубе ки аллакай дар пеши мардуми ҷаҳон ном дорану мешиносанд. аз ҷавонои мо масалан ин аст Садриддин Наҷмиддин, масалан Ҷонибек Муродов, Шабнами Сурайё, Зикри Оллоҳ, Сироҷиддин Фозилов,
боз ҷавонои дигаре метавонам номбар кунам ки ино боз мана аз асри 21 аз солҳои 2015 ин тараф алака ҳофиз шуданд ва яке аз ин ҷавонҳое ки ман метавонам ном гирам фарахманди азизи мо ки рӯзи 16 декабр дар филармонии давлатии тоҷикистон як консерт барномаи хеле хуб нишон доданд. аз он кас камтар пештар ғолибҷон юсупов аз шаҳри хуҷанд як шогирди дигари ман омада хеле як барномаи хуби рангин нишон доданд ки толор пур аз тамошобин буд ва ин ҳунармандоям аллакай як роҳи худошона ёфтанд. шеърои имрӯза шоирои маҳбуби моя ба монанди озарахш, ба монанди фарзона, камол насрулло, гулназар келдӣ, ҳақназар ғоиб ва дигар шоирои моя гирифта аскар ҳаким устоди азизи мо, муъмин қаноат ва дигар бузургои моя гирифта шеърошона ино як роҳи мусиқии тоза кати ба оҳангҳои дилкаш ба мардум пешниҳод карда истоданд. ва фарахманд вақте ки дар ҳамон рӯз дар 16 декабр дар филармонии давлатии тоҷикистон барномагузорӣ карданд, ман ростига бисёр хурсанд шудам, барои ин ки як ҳунари аллакай ки хеле як роҳи худаш, як бӯи аллакай маълум ки мардум эҳтиром мекунанд, мухлис дорад ба худаш ва ҳамин ҷавоноя имрӯз бояд дастгирӣ кунем, ба ино роҳ нишон диҳем. یک روزی یک شب این ملت بسیار ذوق بزرگ دارد و در خورد ذوق آن کار کردن کار همه کس نیست و امید و آرزوی ما این است که فرهمند رایت سرافرازی را در عالم هنر همیشه افراشته نگاه دارد، هرگز در آغاز راه توقف نکند، بسیار جویا و پویا باشد. یک روزی یک شب. اگرچه تا هنوز با فرهمند عزیز صحبت صمیمی دایر نگرده باشد هم، لیک افسوسی بهت که شب فرا رسید. اگرچه شب هم باشد، لیک بدون شک و شبهه گفته میتوانم که شام دوشنبه بسا دلنشین است که دل انسان رو به زندگی بسا گرم میسازد. همین طور نه فرهمند؟ بله محمود خان، چنانکه که استاد فرزانه گفتند، درود ای قاصدی فردا، شبت خوش باد و روزت خوش. نوین شایی و نایفشا، شبت خوش باد و روزت خوش. ویدا ای رفته شیرین، شبت خوش بود و روزت خوش. درود آینده زیبا، شبت خوش باد و روزت خوش. چون در بلوغ قید کردم، برای ما اناکنون فرصت فرا رسید تا با شما لحظه باشد هم یک صحبت صمیمی دایر نموده باشیم. اصلا من میخواستم از فرصت استفاده برده از صبح خویش کمی قصه میکرده، چون پیگیری کردیم صبح شما آغاز گردید با انتظاری نقلیات. سحر وقتی از خانه برآمدیم انتظار تاکسی بودیم و با تاکسی به مرکز سودای اشان برای راستیگاب گرفتن لباس یا اینکه خوش کردن لباس. بعداً از آنجا برآمدیم. پرودوسر ما سرباز سفر که در شبکه اول فعالیت میکند، آنجا خبر گرفتیم که در آنجا باشد، اما در آنجا نبود. بعداً باز به یک مغازه دیگر برای خوش کردن لباس رفتیم. بعداً فکر میکنم از آنجا برآمده باز یک دو کار دیگه داشتیم که شما به ما زنگ زده. راستی کارها رو به یک طرف گذاشته اول به نزد شما اومدیم. همین بهترین. بدون شک و شبهه هم گفته میتوانم که سال 2011 برای فرحمند کریموف سالی فراموش نشدنی است. بله خب سال 2011 در حیات من گویم یک نقش بزرگی اولین خود را گذاشت که در آزمون تلویزیونی آواز طلایی جایزه را به دست آوردیم. بعداً سال 2012 در شهر استانبول ترکیه برای آزمون سرودهای ترکی رفته بودیم. در آنجا مدال نقره به دست آوردیم. ما با این آزمون طول 8 ماه تیاری دیدیم. هم زبان را آموختیم، هم انا سرودهای ترکی را. بعداً وقتی که ما اولین بار به اینجا مثلا شهر استانبول سفر کردیم، آن محیطی که من همچون یک کودک گویم از جمهوری تاجیکستان به خود گرفتم، اون محیط یک محیطی گویم غیر عادی است، چون که همه یک جا سرجم. مثلا چون فکر میکردید که هیچ کس برای آزمون برای غالبیت نآمده است، همه برای دوستی آمده است. اولین که ما دوستانی زیاد پیدا کردیم. اصلا صحیفه زندگی من بیشک گفتم میتونم که عجیب است. بعضا ورقهای زندگی رو ورق گردون میکنیم، میگیریم، مینولیم. بله. ولی بعضا صحیفه‌ای هست که اونقدر هم شوق آور است، میخوایم گشته و برگشته خونیم، اما
саҳифаҳои дигар мегӯянд навбати мо фаро расид. уман зиндагиро имрӯз бо кадом чашм мебинад Фарахманд? дуруст аст. чунон ки дар боло зикр кардем, зиндагиро кӣ гуфт номард аст? ҳар ки гуфт худ то куҷо мард аст? зиндагӣ мард асту мард мехоҳад, сари болову дард мехоҳад. хуб, ҳар шахс дар зиндагӣ гӯем як дард дорад. масалан, ҷавоне дарди ишқ дорад, сарватманде дарди молу мулк дорад. хуб, беморе дарди беморӣ дорад. یک روزی یک شخص соли 2017 ки соли сипаришуда, соли ҷавонон эълон гардида буд, дар ин сол дар эҷодиёти мо бисёр пешравиҳо, масалан гӯем соли тавлиди мо гӯем ҳам хато намекунем, чун дар ин сол мо ба мухлисон муаррифӣ гардидем. соли 2017 нақши асосиро дар гӯем дар эҷодиёти мо гузошт. ростӣ вақте ки сурудро мо, масалан аввалин суруди мо ки таронаи оҳи дили зори ман буд, вақте ки мо эҷод кардем, ҳатто дар гӯшаи хаёлоти мо набуд ки чунин ҳаводорон пайдо мекунад. фикр мекунам сирри муваффақияти ин суруд шабакаҳои иҷтимоӣ аст, яъне ки интернет, чун дар ютуб, фейсбук, инстаграм ва ҳоказо ин суруд дар байни ҷавонон ба воситаи ҳамин шабакаҳои иҷтимоӣ паҳн шуд ва чунин ҳаводорони худро пайдо кард. гуфтам, бо дилпурӣ гуфта метавонам ки сирри муваффақияти ин суруд дар шабакаҳои иҷтимоӣ аст. беҳтаре. ин навбат ман бисёр мехостам ки бо овози баланд, бо овози ҷарангосӣ мас анами таронаро барои мухлисон ҳаводорон Фарахманди азиз месароед, зеро ки гумон мекунам аз он тарафи экран даҳҳову садҳову ҳазорҳо мухлисонаш интизори шояд мас анами лаҳзаҳо бошанд. бошад. оҳанги дили зори ман захми танат шавад, пироҳани хунини ман баҳрат кафан шавад. рӯзе назар кунӣ ту бар санги мазори ман, афсӯс наёбиву марову гарди зори ман. аҳсан мегӯям. Фарахманд, имрӯз равие ки шумо пеш гирифтед чӣ номбарӣ кардан мумкин? Реп бошад ё реп тарона? хуб, ростӣ ин равияро ҳар кас ба гӯем ба диди худ номбарӣ кардаанд. масалан ҷавонон гӯем ҳамчун реп қабул кардаанд, масалан гӯем дигар табақа масалан ҳамчун тарона қабул кардаанд. фикр мекунам ба ҳар кас ки чӣ хел писанд ояд қабул кунанд. муҳим он аст ки онро гӯш мекунанд, ҳаловат мебаранд ва масалан ба худ чизе мегиранд ё дарди худро ҳис мекунанд. фикр мекунам қазоват аз худи онҳо аст чӣ хел ки қабул кунанд, бигзор ҳамун қабул кунанд. аммо баъдан сурудое ки мо эҷод мекунем, ҳоло дар гӯем равияи эстрада эҷод карда мешавад. хуб, мо якчанд равияро гӯем омехта кардем ва як равияи хоси худро эҷод кардем. дар ин равия кор карда истодем. Фарахмандро ман бисёр намедорам, чун ҳаво каму беш бошад ҳам сард аст ва нашавад ки барномаи як рӯзи як шахс сабаб шаваду бемор шавем. аз ин хотир дар фарҷом боз як таронаи дигар хоҳиш мекунам. бошад, чун мо дар шоҳиди шоми душанбешаҳр ҳастем, як тарона мехонам. таронаи устод Озарахш, шаъри Ҷалолиддини Балхӣ, бегоҳ шуд. бегоҳ шуд, бегоҳ шуд, خورشید اندر چاه شد. خزید ای خوشتالیان وقتی طلوعی ما شد. خزید ای خوشتالیان وقتی طلوعی ما شد.
бегоҳ шуд хуршед андар чоҳ шуд. бале воқеан ҳам бегоҳ шуд. имрӯзи фараҳмандам ба поён расид. мо ҳамаga як рӯзашро наморгирӣ кардем ки рӯзаш чӣ гуна мегузарад. гумон мекунам бидуни камбудиву нуқсон душвор аст. агар шумо ҳам дар барномаи мо ягон камбудӣ ягон нуқсонро пай бурдед, мо аз яко яки шумо маъзарат металабем, чун ману фараҳманд ҳамсол ҳастем ва ман кӯшиш мекардам ки анамин барномаро қобили қабул таҳия намоем. ва фараҳманд кӯшиш мекард ки оиди худаш маълумотҳои пурра диҳад. аз ин хотир шумо ки бинандаи закии шабакаи танин ҳастед, шумо хуб қазоват менамоед ки чӣ камбудӣ буд, чӣ нуқсон буд. маъзарат металабем. маҳмудхон, медонед дар зиндагӣ ҳар шахс такягоҳи худро дорад. дар зиндагии ман такягоҳи ман волидони азизам ҳастанд ки тарбия карданд, омӯзонданд, дарси зиндагиро омӯзонданд. ман сари таъзим фуруд мерам ба падару модарам ки як фарзандро тарбия кардан бинед чӣ хел душвор аст. тарбия кардан ба воя расонидан, ман сари таъзим фуруд меорам ба падару модарам. аҳсан. ва ман ҳам аз фурсати қулай истифода бурда ба волидайни фараҳманди азиз танҳо мегӯям аҳсан. ва аз яздони пок бошад дар ин шоми зебои душанбе илтиҷо мекунам ки бигзор умри онҳо бардавом бошад. аҳсан мегӯям барои тарбияи нек ки воқеан ҳам тарбияи хуб карданд. ман гуфта метавонам ки он мухлисоне ки аз он тарафи экран моро ҳамраҳӣ карда истоданд, умед дорам ки фараҳмандро ҳеҷ гоҳ танҳо намегузоранд. ва бас дар соли 2018 ки чӣ хеле ки ман дар боло қайд кардам, шумо нахуст қаҳрамони барномаи як рӯзи як шахс ва аз ҳама ҷавонтарин қаҳрамони барномаи як рӯзи як шахс ҳастед. чӣ ваъдаҳо ҳаст барои мухлисон дар соли 2018? хуб, дар охир ман миннатдории худро ба маъмурияти телевизиони танин, ба аҳли гурӯҳи эҷодии барномаи як рӯзи як шахс мерасонам ки аз роҳи дур заҳмат кашида омадед барои наворгирӣ. зинда бошед. хуб, таманниёти мо барои мухлисон, барои тамошобинони телевизиони танин ва умуман барои шаҳрвандони сарбаланди ҷумҳурии Тоҷикистон ин аст ки дар соли нав бигзор хонаҳояшон пур аз нозу неъмат бошад, лабҳояшон пурханда бошад, аз лабонашон ханда дур нагардад, ҳама вақт сарбаланд бошанд. худо нигаҳбонашон бошад. ман дар фарҷоми барнома ба фараҳманди азиз аз сидқи дил самимона пеш аз ҳама саломатӣ, чун мегӯянд саломатӣ бошад ҳамаш мешавад. аз ин хотир ба шумо саломатӣ ва пас аз он бошад қуллаҳои баландтарини санъатро хоҳон ҳастам. таманно мекунам ки ҳамеша барои баланд бардоштани парчами ҷумҳурии Тоҷикистон фараҳманд омода бошад. бинандаҳои азизу арҷманд, бинандаҳои закии шабакаи танин, ин буд барномаи як рӯзи як шахс ки мо имрӯз то қадри имкон кӯшиш кардем ки аз як рӯзи фараҳманди азиз маълумот диҳем. ман дар рӯзҳои дигари фараҳманди азиз танҳо ва танҳо хушнудӣ, хурсандӣ ва орзу мекунам ки нигоҳаш ҳамеша ба ин зиндагӣ нек бошад. саломат бошед, зинда бошед.